شما خبر دارید که بعد خواندن این سرود شونمسی مناسبتش با عبدالرحمن بد شد. اگر فرهناز بعد اینقدر تعریف و توصیف شما پس از تماشای برنامه آشکارا SMS نویسد و اظهار محبت کند، شما راضیید که او را به زن دوم قبول کنید؟ یادتم اجقاما یکی تو بایدم مزانی که جوشیدی اتمانوی حیاتم بدی و رفتی یکی دایدم موندی چی خطه بود که برای جی داشتیدن من خوندی بگو یکم چخ در بورای غم و درد در بورای نولای نه چی که هم اکنی برو در نه ریز نه زمای یکی ما دامی چند وقتی اخیر برآمده فرهناز به حد سخت مقبولای سلیش که میبار. اندیشه شونمسی پس از شنیدن چی بود؟ دوستی هست اونه که شما هم وقت نداره و ما هم وقت ندارم هر روز بشینیم یجوب. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоям ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед пас аз доруҳои бца протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. дастравка ба ҳамаи шаҳрҳои русия, санкт петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали меҳроб про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. салом дӯстон, бародарон ва подписчикони канали меҳроб про. инак боз дида ба дидор расид. дар барномаи ошкоро бо шумо ҳастам ман Рустам. инак дар меҳмонии мо қарор доранд яке аз реперони муваффақи кишвар, оне ки дар байни ҷавонон бо репҳои ошиқонааш албатта маъруфият пайдо кардааст. хело ҳам дӯсташ медоранд, гӯш мекунанд ва ҳамагон баҳри ҳунараш каф мекӯбанд. даъват намудем навигро. наврӯз шуморо ба меҳмонии барномаи ошкоро барои омадан, барои қадр кардан хушомадед мегӯем. саломат бошед, хушвақт бошед. ҳама вақт шумо ва подписчикони канали меҳроб про ҳама вақт ба пеш. фикр мекунам ки имрӯз хеле бекор будед. то ман расида омадан шумо 1 соат маро интизор будед. ҳамин хел? мо чанд кормон набуд кардем дар ин вақт. дар ин муддат мо видеои нав пахштем дар каналмон. рафтем мошинаи устовро вардем. як видео дигар барои розигриш сиёмка кардем. ногуфта намудем ҳафтаи оянда розигришро мо ҷамъбаст мекунем. ҳуҷум кунем маълумоти аниқи ком. яъне ки бекор набуде. паи навгонӣ, паи эҷоди чизе дар соат 3 кор кардем. дар соат хеле тоҷа омадӣ расидӣ. беҳтарин ба як мард чиз ҳунар кам аст мегӯянд, яке аз ҳамун нафароне ки дар ҳақиқат дасташ ба ҳама кор мерасад наврӯз аст. бо рустамҷон дурӯғ мегӯяд, барое ки то қайҷа наомад. дар 1 соат ба фикр мекунад 10-15 саволи дигар нависта. яъне ки гурӯҳ биё мефаҳмем чӣ саволо дорад, чӣ хеле саволо тайёр карда. саволҳоро секрет намекунем ва якта ба якта ман гуфта мегузарам ва шумо посух мегӯед. абдурраҳмон ба наздикӣ суруди шамоли рашка ҳамроҳи шумо хонд. шумо хабар доред ки баъди хондани ин суруд шонмси муносибаташ бо абдурраҳмон бад шуд? хабар дорам. шумо шояд пул додед ин сурудро аз абдурраҳмон гирифтед ва ҳамроҳи ӯ сароидед, чун онҳо дар нақша буд ки якҷоя бо шонмси мехонданд. пули ҷарол бозӣ намекунам, инҷа дигар гапҳо буд. агар сабабҳои аниқ ша бигем шояд хафагӣ шава, бо ҳамин ҷанҷоло калон шава, барои ҳамин биё нагем сабабҳои асосиша. яке вақте ки абдурраҳмон пешниҳод кард ки ҳамин суруд дар реп пир кардан дар кор, ман рафтам пир кардам ва баъд фаҳмидам ки чӣ гап хабаро буда ба оинда. мисол инҷа хиёле мекунам бояд ҳеҷ ка хафа нашава. яъне пул надоде? не пул намуд инҷа. ташаккури зиёд. фристайл барои ишқи рафта метавонед ба тамошобини мо ҳадя кунед? метавонем. бе фристайл хуб нест? не, бе ин намешавад. ман фикр мекунам маззаи барномамо гум мешавад. биё мерем. یادتم اجقاما یکی تو بایدم مزانی که جوشیدی اتمانوی حیاتم بدی و رفتی یکی دایدم موندی چی خطه بود که برای جی داشتیدن من خوندی نوشتنی خطای اخیران وقتا تبایات میارم یک حیاتی پیشی چشم و حیات نمیره و زندگی ما به تو ما پیش یک قدم که جا بودی که بدی تو نداشتم ما در دل غم حیاتی ما دیگه شید حیاتی تو دیگه شید چیکار کنم دیگه دبارت چی خونم که نشید گفتنی گپ دم بعدم گفتنی رب دبارت که جا ما بخونم میقرب که نمیفورد عشقی رفتای ما پناهکت با خدا هرچند مکنه غمی تو مرا آب و ادا دیگه نیام میگم چی با کی ما یافتم به تو دیگه شه ای سری نو هیچ وقت نمیگم در دلم زنده شه هرچند جای تو را نمیتونم گرفته نکی چیکار کنم که دوای بکشه که لیفته ای سری نو با حرفی کلان میگم ما ویدو عشقی رفتای ما بهترین تماشاچیان عزیز احسان میگم و این رو ببینید که
коргардон мусиқиро хомӯш кард, вале ҳоло ҳам наврӯз идома дод. аҳсан мегӯем ва бори дигар саволи дигарро мехонам ва посухро мешунавем. наврӯз дар репертуари репҳои шумо мо як сурудро шунидем, ки дар бораи шонемсӣ реп хондаед. бо маслиҳати худи шонемсӣ мақсад ин реп эҷод шуд ё ин ки аз пеши худ? Не, трек бромад ва чон в курси шиткам кали трек бромадай. андешаи шонемсӣ пас аз шунидан чӣ буд? ҳамонро мехостем донем. Комментария карда тай трек минатдорум наист. албатта ки фикри хуб кард, шояд ҳамин сабаб шуд, ки дӯстии шумо аз нав ба ҳам омад ва шояд намоай бале. шояд шумо барои оштӣ шудан бо шонемсӣ ин нақшаро кашидед. акы барои оштӣ шудан бо пешаи мешид ҳазор ҳолатҳои дигар нақша кашидану барои сабаб сел дӯстӣ набуд. мақсад сел ҳамчун як репери дигар ки дар сафи мо рафтаистем, мисол дар як сафе мамамон ай мушкилӣ озод шава. Ташаккури зиёд. Инам ха сабаб биш. як саволи дигар метиҳам. рости гап назари на балки ман назари кулли тамошобинони барномаи ошкоро аст ва ҳаминро мехостам донам, ки мегӯянд, ки рӯзҳои охир муваффақияти навик зина ба зина боло рафта истодааст ва ҳатто мухлисонатон мегӯянд, ки чем раллика ҳунару истеъдод ва таланти наврӯз баландтар аст. яъне ки шумо дар реп аз ӯ гузаштаед чанд зина, рост аст? кира мухлис муайян мекунад. агар ки ҳамин сидқан гапи мухлис боша, агар шояд ки рост боша. агар хитон эҷод карда бошин савола мумкин ки ягон боше. ай хемах буги хидм ай нуқтаи назари хидм баҳо бутум, ма хидм хидма баҳо дода наметавонам дар баробари дигар репер ба иззати нафси ҳеҷ кас расида нестам. леки хайр ҷе дар ютуб маълум аст, мисол ӯам мардакам баромад кардистай пайдапай трекоша бовардистай, мо ҳам хеле ҳаракат кардисем ба як рӯз ду рӯзи дигар хаб кардани нестем, оли давом дора ҳайҳуи мо базматӯи мо мо оянда бо ягон моҳпас аниқ мешава бо чиз сад. азбас ки ҳамун тамошобини шумо мухлисони шумо ҳама маладиёш ҳастанд, бачаҳои ҷавон ҳастанд. биёед як кор мекунем. шумо ба мо вақт ҷудо кунед, мо рӯзҳои наздик эксперимент мегузаронем. яъне назари мардумро дар бораи машҳур будани шумо ё ин ки раллик мепурсем ва баъдан ҳисоб мекунем, ки кадом нафар овозро бештар гирифт. шумо ба ин иҷозат медиҳед? агар раллик розӣ бошам али агар дар байни неки ман пешаки мегӯм ма голос ма дар раллик метавонам. гап дар бораи раллик рафт ва як саволи дигар дар инҷо пайдо шуд. раллик дар як барномааш, албатта дар як суҳбати худ гуфтааст, ки навику шон ҳар рӯз якҷояанд. яъне ки бисёр мебинем штухез мекунанд, мақсад ба куҷое раванд, якҷоя мераванд. ҳамира шумо худтон вақте шунидед ё ки фаҳмидед аз дӯстонатон чӣ гуна қабул кардед? магар шумо ҳамкорӣ доштед пеш аз ҳамин? просто ҳам ҳамагун фолбинӣ дар кор нест. чизе ки намедонед хабардор нестен, истода фолбинӣ кардан дар кор. пас ҳақиқатро гӯед. ҳам гуфтум фолбинӣ дар кор нест. яъне дӯстӣ набуд. дӯстӣ ҳаст то ки ҳар рӯз якҷоя. ман гаперо ки хеле дӯст дорам, ӯ гапа ман дидам, шинавидам. мақсад гапе ки ай пеши худат мегӣ, ӯ бо савол-ҷавоб дода буд. ташаккур. як гапе задан дар кор, ки пага пурсидан ҷавоб дода битонӣ. дӯстӣ ҳаст. оне ки шонам вақт надорам, ман вақт надорам, ҳар рӯз бишинем якҷо ҷурагӣ кунему коромон мо намаш ясед. имрӯз табақаи реперҳо ва табақаи сарояндаҳо ба фикрам ҷудогона ҳастанд. яъне ки инаш ба инаш дӯстӣ кам андар кам доранд ва бисёри сарояндаҳо реперистонро шу мебинанд, бад мебинанд. яъне шояд реперҳо ҳам бошанд, ки дигар сарояндаҳоро бад мебинанд. шумо гӯед, ки мухлиси кадом сароянда ҳастед ва кадом санъати кадомашро бештар дӯст медоред? ростшав гуна дурӯғ гӯем. ҳам дурӯғ гӯед, ҳам ростша гӯед. ман 10 соли охир ҳамин аксарияти одаморо пурсӣ бо шабнам мегӯям, фарзу намегӯям, зулайхо мегӯям, дигар ҳофизои машҳур мегӯям мисол. яке ма дар ҳамин чанд вақти ахир баромадҳои фараҳноз беҳад сахт мақбулаи слишком мебарам. яъне ҳамон фараҳнозе ки ҳамроҳи азизбек машҳур шуд ва имрӯз мустақилона худаш суруд мехонад, ҳамонро дар назар доред? ҳамонро дар назар дорам. беҳад сахт баромад кесай зури бад баромад бура. мухлисаш ҳастед? ай мухлис дорам зиёд. мабодо ошиқ шудагӣ набошед? не ошиқ шидан чӣ мегӯям, ошиқ кишиди ба ӯ як ишқи беҳуда мешавад.
барои мисол ама корош ана ҳамна бия қадмаиш барзик на что майғам ишқина унамарум барои ходи мисол хай мақбула биад корош мақбула ам чизеш навигаре ки мекунам медром тамошо мекунам чи хеле мухлиси ма медрем ара тамошо мекунам оли премьера даме бура видео алака издад мекунам ки ам 45 минут пасай 2 соат пасай медра видео ма тамошо мекунам ҳам хеле дига ама ам чизеш абинам навигариша медром тамошо мекунам чи суратеш абинам медром лайк мемонам агар Фараҳноз баъди ин қадар таърифу тавсифи шумо пас аз тамошои барномаи ошкоро ба шумо занг занад ёки пешниҳод кунад ки ҳамроҳи шумо якта сурудро аралаш бо реп сароем шумо пешниҳоди ӯро қабул мекунед хурсанд мешавед албатта хай шояд ам хе боша ман любой мухлис ма занг мезанам бугум биё бародар сари як пирачои аҷоя бишинем хурсанд мешавад дилхоҳ мухлисам медром ай инстаграму мегум биё ягон чи кор қатӣ ягон мавзӯъ па даъватш мекунем хурсанд мешавад ки мисол ҳамин кор шид гап дар бораи сарояндаҳо рафт ва ман албатта Фараҳнозро дар назар надорам агар раводу дар байни дигар хонумҳои сароянда пайдо шавад нафаре ки ба нави смс нависад ё изҳори муҳаббат кунад шумо розиед ки ӯро ба зани дуюм қабул кунед зани дуюм албатта ман зани дуюм мегирам не ки ай байни санъаткоро не ай байни санъаткоро аниқ намегирам шумо ин ҳар гапро ошкор гуфта истодаед наметарсед ки ба хона рафта пушти дар рус мемонед не чӣ ба тарсам мегум ки мегирам ки зани санъаткор намегирам барои ки маълуме барои чӣ мо аз дӯстонатон шунидем ки шумо як истеъдоди фавқулода доред яъне ки дар ҳамин моменти истодагиатон як чи мақсад эҷод мекунед мо метавонем ки як мавзӯъро ном гирем ва шумо дар ҳамон мавзӯъ реп хонед шумо пештарак мавзӯъ интихоб кардем ман реп хондум фристайл ҳарчанд бақувват набуд не ки хай кӯшиш кардам хондум вай ба ошиқон дахл дошт ман мехоҳам ки дилхоҳ як калимаеро гирам ки шумо ба ҳамон пайваст намуда як реп сароед метавонед биёед дар бораи май албатта шароб май гарбода хӯрӣ бо хиратмандон хур мега Умар Хайём вақте ки мо дар ҷавонӣ дар ин давра аём ба бода даст мезанем мекунем хато чизе бигӯянд мегӯем хай гуфтаам кунам у бузурго не ки ӯ дига мая дошт дар назар барои ҳамин бародар темарай сар баки ягон темаи хуб нагӯ май ин вай барое ки ҳозир ин чизо чизе кӯҳнае бугӯ ягон чахчах дар бораи ғаму дард дар бораи нолаи най чӣ кор мекунӣ бародар нарез назан май барои ҳамин ошноҷон ҳама садай худо нигаҳбони ҳама шумо дар барномаҳои Меҳробпро соли дига оянда мо иштирок мекунем дар моҳи май ташаккури зиёд тамошобинони азиз агар нафари дигаре ки шумо мехоҳед ки дар барномаи ошкоро меҳмон шавад ба мо нависед дар наздиктарин фурсат меҳмони барномаи ошкоро хоҳем кард хайр